Салам алейкум, бародар. Лайк задим аввалис. Ассалому алейкум, кумрон брат. Салом. Салом алейкум, ака. Салом, Шабоз. Акубиров, салом. Салом алейкум, брат. Ва алейкум салом. Ҳама каса салом алейкум. Шузяка шигри аломеса, брат. Мурзи архангелец чиша. Гуму гушу. Нурик, салом алейкум, родной, салом. Бахшиш, ака. Иззат да, прямой был. Ура тамоша доштем. Бехтарина дида буду. Салом алейкум, ака. Салом алейкум, шельна. Шигри хидо, салом, салом. Брат, кличу тебе. Гавнеста, шельна. Салом, ака. Нагуфтиму дар шаҳр. Твер будем, ака ҷо. Сози хубите. Гавнеста, ака идоф, иншалло. Рафтем занг мезанем. WhatsApp да нависен. Каси кадом шаҳрай нависен WhatsApp. Салом хубите. Шукри Алло. Салом, брат. Коля хозида. Салом, каси бачаҳо навдур омаден, ҳама каса салом. Тоҷикистон ба пеш. Бале, Тоҷикистон ба пеш. Салом ай ғарм. Мошалло. Номрото парто ака. WhatsApp тате. Салом. Коляна Курчаза. Не, ака Курчаза нестем ку. Чӣ гап шуда ӯро аз бо пула гирифтем. Ваалейкум салом, салом, салом. Ай Исо. Мошалло, салом ай Исо. Акаҷон номерота рӯй кун, акаҷон. Ягон навигари нест. Так, куля. Ҳозир мешава я навигари мошини бад мешава, иншалло. Дастгирӣ кунем. Навигари дар шаҳри Твер. Ассалому алейкум. Дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунӣ, ака? Барои номта Коля аст. Ном Коля, бародар, ба хотире ки урусода камтар монандам, леки тоҷикам. Брат, Москвада. О, ширина Москвада. Ака, насад мошин чиша? Насад мошин дар канали ТВ интерес дурен, я тамошо кунем, гуфтам ку илтимос. ҳозир аваяш дадорем рафтагая ба сари мошин. Шаурма савхоз нест. Гап нест, ай бародар мебин. Брат, ягон видеои сочни мочни мешава ба қариб. Ҳамиша овоз мешава, иншалло. Беҳатибат сочни. Ном асли чай. Комрон ака. Комрон. Ака номрота менависи, ака дар эфиртон. Ака насшоди рожданство ёрдам кадаметон. WhatsApp да нависен, иншалло я балаш мекунем. 925 521 41 22. Да Москва. О, бародар, дигар гап надорӣ ба худо? Салом. Салом мегӯянд бачаҳо. Хоҷмалик, салом алейкум. Як савол, ака. Ҳамин қонуни нав баромада дошта бошем мумкин аст? О, бале, мумкин аст. Ҳамада мумкин аст. Не только
Ака конкурс аромай бо як хелис меган. Агар суми кати ҳали не аромай. Ман касе пурса мегум конкурс аромай. Аҳа гапи надорум, фақат ба пеш. Худо ҳамавақт сарбаланд бошӣ. Саломат брат, брат Важай барои рекорд ба пешравӣ муборак. Эфир тез тез ждат дорем эфира. Айдум я видео будем каме бачидем ба худо 11 кас монем. Агар ки буроем видеора дабавит кинем баъди видео бо чахчах кинем. Агар номерота парта номеро я гуфтум ку ҳами трансляция тамошо ка ҳаминҷа даҳастем. Навишта WhatsApp дар ҷавоб надодем. Акаҷон медонем номерота акаҷон илтимос акаҷон менависам акаҷон илтимос. Майла 12 кас шудем. Куҷо шудани бародарам? Ака номерота гап зани як бори дига. Ака Дамаско. Бозоров саломат бошӣ бародар. Ҳамаша чӣ ба намоша ташкилӣ? Чӣ гапа инҷа? Инҷа тинҷа ҳамони ҳамач. Шӯҳрат чӣ хали ташкилӣ дар корета брата? Тверда ташкилӣ умарда буде. Заҳри бадан шуд ташкилӣ. Чӣ гапа инҷа? Тинҷи ҳамони ай бародар. Ами худот пистолет беги дига. Гап нестай. Гап нестай. Ягон навигарӣ брат дар кора. Навигарӣ кардем дар як канали дига бародар. Ҳам канала як бор дурем ТВ интерес 2. Мошини бародара гирифтага авак я медидем. Салом алейкум, хубен брат. Ҳама каса бачаҳои нав дуромадагӣ салом алейкум. Машаллоҳ ака зинда бош, фақат ба пеш. Ай пушти шумо. Гап нест, фахр мекунем. Гап нест. Салом алейкум, барои документ гап занем. WhatsApp да нави шери на. Салом алейкум, хубен брат. Шукри Аллоҳ. Ассалому алейкум бача. Очам нагуфти барои депортация чанд бор савол ҷавоб надодӣ. Барои депортация чӣ савол дорӣ акаҷон? Ку гап зан? Барои документ мегум номерота гап зан илтимос. Чизлен. Навигарӣ барои мадишникон. Навигарӣ барои мадишникон. Мадишнико рафтан дар кора, ред кардан дар кора мадишнико. Чӣ ҳол дорем? Шукри худо. Саволи бовар камтар занитем. Як рӯз Михаил занг зада буд, рафтан дар кор буд. Пеш мадишнико камтар кор дошту, нарафтам. Ай кадом тараф ои командири пистолет. Светок Востока. Ай ҳисорум шукри худо. Ака номерота менависи ака илтимос акаҷон. 925 521 41 22. Ака мада патен мекардем. Ма патен намекунам брата, намедонам чӣ хали патен намедонам. Сахра вада мекунам патена брат. Ака номерота менавистен ака илтимос. Фаҳмо гап нест боше. Ака мада патен мекунам. Ака молодец шеринар буда. Бахшиш ки матра санҷидана. Кем вазнин буда. Респект худуда. Гап нест ака. Хай санҷида бошӣ соза. Шӯхӣ мекунам бо баъди нагирӣ. Не шеринар. Кошки шӯхӣ боша рост намоша гапу. Барои патен гап зан ака. Барои патен рости гап чанд қашид намедонам ба худо бора. Чӣ мегӯем? Озирашда ака кӯран салом алейкум. Алейкум салом шерои нар. Каси нав дуромадан бачаҳо як бор дига салом алейкум. Кулобҷон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш ака. Тоҷикистон ба пеш. Ҳама ҷо Тоҷикистона.
Окей, коля, салом алейкум. Мустафа Таджики, салом алейкум. Хушбах азизов, салом худат ки бу? Одам шеринар, одам тенҷ брат. Корасозаи шигри худо ма депортатсия ҳастам. Ягон роҳ дора ё не бачауча? О, раҳоӣ шуд зан рафт хона шерина. Ростам мега акамо ҳама тоҷикем ака. Бале, кадоми ай клубай смайлик бумона. Зинда бошӣ. Брат, як видео гуфтӣ барои гражданство мекунӣ? Иншалло ҳо мекунем. Шеринар ватсап данавис. Шура хоб як шуд мардамда. Гап неста, я ош метем. Кида ош тем гап зан акайна. Бисёри мешам я ош мекунем мешинем гап нест. Ҳам подписчику як 10 кас марҳамат файрон мекунем мешинем. Ман зан мана шӯхӣ мекунам. Гап неста, шӯхӣ боша гуфтум кун. Ака бори патен гап занед. Чӣ гап занам патен? Аяма осон гирифтани патен. Патен гирифта натонем, ВП вообще наметонем гирифт. Салом. Ман дар Қазоқистон мехоҳам ба Москва рафтан. Фура дашин хебию. Қабака класса. Гап неста, бозор. Не, патен накунам тамом. Гарам. Не, ки ғамет ё? Ки ай клуба? Эй, бародар. Ки ғамет ё тавохи? Хати ягон шофёри фура категория Е дошта бошӣ мебинӣ. Ки ай клуба? Гарисоба. Акай нами лайк барои Хитай. Иншаалло якум одам ки барои тоҷико хизмат мекунад. Иншаалло. Не, бисёр бародаро хизмат мекунанд. Мо ҳам мехоҳем ба Худо хизматмон раса. Мо кадом бародаро ки ҳастанд, ина биё ҷамъ мешем. Ягон ҷои қинӣ надора, просто мерем. Мақсад мефаҳмонем ки бародарам хеле хатогӣ кардисти. Бале. Кафеш ҳаста интизор садам. Гап неста, акай Темура зан зане пешакӣ гӯе ки я 10 кас да ошку мебинем. Ака додани дора паспортша мекунед. Бале, ватсап данависен, иншаалло мекунем. Ҳамин рӯз чанд бародаро омада буданд ба Худо. Ягон кори бе патент нест барои мара зан маъно. Ҳаста паҷон, як кафе я бародари тоҷика ина бухоен авқот мебарен. Мақсад пулша мета, ҳолики соз мета мақсад. Абед, ужин аст. Салом. Ҳама каса салом я бор дига. Ягон каса права дар кор боша нависен. Шура аввал правои Хитай ки шерина. Так ҷойтон да Москва. Брат, чанд сом мепарӣ барои видео? Ай пеш гап мезанем шерина. Ин акаи коля да Самара. Не, дар Москва. Ҷалиш Муҳаммад. Як бача дар кор. Кадем 7,000 монда 3 моҳ шуда. Я ду киша 7,000 буда қапл навда. Ёки 700 аст. Чӣ кораи чанд пул рӯзи кори дар кадом тараф кор дар Москва. Бухоен ватсапда алоқа бурем гап мезанем биёен. Баром нишон метем тона. Душанбе дар кор Москва дар Душанбе дар якҷоя. Ба этрада бугу додам. Акалай гап нештам. Бародаро ҳама каса ждат кунен. Постараться мекунем оз я видеора мепартоем.
Ака лайка бақа номеро танависа 925 521 41 22. Клуб московский омад дарои кадам ака қапаш гап неста шерна. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. бале нами номерои мая 925 521 41 22. бале ака ман як мекунем иншалло. Файзу валиҷон ёрдам мекунем шерина. Хеле номеро дор. бале номеро хеле ака ман як кожа братан кандам клен. саломат бош шураҷон брат майлаш. ҳозир я бало кунем бародаро ҳамин видеои навад партоем ай шаҳри Твер тамошо кунен. илтимос падилитша кунен. лайка фаромӯш накунен. давай аллоҳ нигаҳбони ҳамат боша. ака номерои ватсап он ҳамҷо гуфтагӣ номер салом ай кони бодомиҳо коля о мошалло. салому алайкум бародарони кони бодом. таърифаи Москвада кор кардам. метро дамаде дошт ки пага ёнира бир чӣ мегӣ шура намефаҳмам гаптар шерина. бародар ай куҷо меш ай ҳисори шодмон чӣ миллат ай кафе дорад дада тоҷикан тоҷик кафедоро тоҷикан. биёр чия биёрум шура. салому алайкум сози бародар шигри алло мешава. ман дари исорум ак ҷои исори шерина. манам даиса ҷохи дадарҷон ма фаҳмидам тоҷика номеро тароикам ака он ҳамҷа номероро навистагиам 925 521 41 22. 12 кас мондем. бародаро ждат кунен. ҳозир як видеои сочный гуфтиву гапҳо мебурем. номеро тароикам. салому алайкум сози хубе брат шигри аллоҳ соз мешав. барои навдро омадагӣ як бор дига салом алайкум. ёмонӣ чӣ шуд охи. ёмонӣ била ваъда кард охи. ёмонӣ бовар кунӣ накунӣ паспортш аз алло гирифтагӣ. аз ман нишон мете. рӯзда гуфт метем ака чун маро тарои кун ака 925 521 41 22. салому алайкум сози хуби брат. салом як бор дига ёни чӣ шуд охи. шуморо аввал мебинам. гап неста ака. як бор дига бинӣ ду бор мешавад. ҳоли ҳамон кино дар иштирок мекунем иншалло мебинӣ. дар куҷо ҳаст номерои ака илтимос нависен ҳаминҷа номеро 925 521 41 22 шерина. россияка паспорт россияка. бале шерина. видеои мошни кардагиам ёбониам иншалло
Я сарти маамура 10 рӯз пас ваъда кард агар отказ накунам бо худозона посредникоро тарсоншон карда зиндагиам беҳтарин фикр карда чӣ гапе брат як бор бугӯ илтимос далершо чира бугум шерина ҳамин ягум полни ҳамин кадомира ки ҳамин посреднику кор мефармонанд пулшона наметиҳанд дастуройкод ҳамин хинакиҳо азоб мекашанд ягум ҳамин видеош кунанд ҳамин посредника партоя мешад дар ютуб мақсад далши бародаро бина қатъиян хали одамо кор накунанд шумо ина чӣ мегӯед шеруина 25 521 41 22 бале салому алейкум срастова ва алейкум ассалом бачаҳои расто ҳамин як ватсап да як группа кунем намешава бародаро мисол кадоме прямои кор меёва қатъи ҳамин урусо напрямои мақсад ҳамин бара бародарои тоҷика хидмон корора гирем ҳамаша напрямои қатъи армияно нагирем мисол як тоқат кунем сабр кунем ҳамин корора ай дасти урусо хидмон напрямои гирем намешава ҳамин через посредник чем кор кардана қатъи ҳаваё кор накунем вообще ҳамин чанд бисёр шавем қатъи ҳаваё кор накунем беҳтарин мешава ба худо напрямои мо да метиҳанд чемам ай дига миллатоям офарин зинда бошӣ салому алейкум кардаманда панҷакенда чунки Қозоқистон мехоҳам аз кор гузарам ҳама мехоҳад гузарад шер нарози хаям хел вазъияти безаи мегзарем иншалло ҷои мешавад ка мо розием охир барои як хидат розӣ будан ман розӣ будан намешавад да бародар бисёрии ҷамъ шудан дар кора як ватсап да як группаҳои кардан дар кора ягон группаи тоҷикобод агар розӣ бошед мақсад ҳамаро ҳамҷа да дабавит мекунем куҷои да як кора кадом шаҳр да як каса кидат мекунанд ҳама бачаҳо хичон меранд бисёрӣ шуда ҳал мекунанд ша мақсад чем то мо худи уҷа мерем то як кас дига мерад то ҷанг ҷанҷол шудана то як ҷо мегиреза мера ҳамонҷа да меқафанд бачаҳо ҳалш мекунанд мақсад ҳамара падичка якдигар да мешавем мақсад агар ҳамат розӣ бошем шеруина нагӯем ки бои ки ай да мо ақл пақл ёдадошта гап нест фикри хубаи машинико метарсанд дига бале бародар як кас ду кас кардане бисёрии ҷамъ шудан дар кора мақсад намекунанд дига ҳамин кора медонанд ки ҳозир ҳамин кора кунанд мақсад дадаст дар видеошон мебурад падару модаршон мебинанд мақсад як кас дига мебинад мегӯяд ту чӣ дар бачара мисол ҳамхеле кардӣ созентенҷен салому алейкум як бор дига ҳаматонда бародарон коро боро гап нест якай хеле шава беҳтарин мешава як группа кун охирин тен мешава брат любой кор шава мепартем бале ина мисол ӯзбеко доранд таянчай паянчай вақти любойш ҳамонҷа кор меёва як магазин як ҷоя кор шава меранд дан ӯзбеко кор кардисанд любой ҷода кор аста барои мо хидмон хали рӯзода задем рафтем таги дасти як тоҷики хидмон рафтем армиян кор кардем ҳамин рӯзода задем бас кардан дар кора хали кора ҳамин прямои соҳиби хона кард кора хидмон бигирем ба худо бачаҳар як шер бачаи тоҷика ки мисол 3-4 кас меша мерем гап мезанем мегӯем ки бародаро ин ҳамин кора мо прямои хидмон датем мо ина кор мекунем мақсад мегирем хитом прямои договор мекунем фақат сабр дошта бошед вазъият иншоалло хуб мешавад бале ака кори хуб мекунӣ ака иншоалло зур мешавад беҳтарин кор мешавад ба худо агар ҳамамон як гапа шавем чем ишия да иҷа ғайбат кардан ушуша да уҷа ғайбат кардана фикр мекунем ки ҳамамон як ҷоя шавем беҳтарин кор мешавад ака видео парта тамошо кунем гап нест мепартам ҳозир шерина бехафагӣ ман лишни дар як хеле тоҷик кор кардам лучи як хуба рост мега ака ба худо бисёри тоҷикҳои хидмон кидат кардагаан тоба кардан ба худо я 10 видео ёки 15 видео дорум ӯзи
همش توجیکو خودمون که داد کده اگر نمیدونم های کدومیش سر کنیم روزی همین سیورش سر کنیم امین را تشکیل کن کلیا برا امشالله یک подписчик کم ترزیو شواشرینا یک واتساپ دا یک گروپ های مثال چیستا برای کور یک دیوردم یک دیگر فهمیده برادر مقصد یگون کورا یگون کس میدونه مقصد اینا برادر دچه دا اخرانی که مقصد 40,000 رولینگ میتیه ما رفتستم اینا به جای ما دا کور که مقصد بس کنیم همی یا خیلی کوروی که میکنن یا خیلیش با خدود توجیک همه برای کار میفرمانه پولش نمیته توجیک خدمونه دلی بوی جو توجیک خدمونه همه فرمانه کار پولش نمیته چه خیلی فهمه میرم اونه اکجا خدو باشگر پراینا کار کردیم اینا دینا با خدو اینا ما سبب شدیم توی رفتیم 40,000 یا برادر گرفتیم دادیم صبر در کره پروستامری اونجا ملیسورا فایرود کردن جدت کردیم با خدو چی کروی نشد اونجا یک کینو بوری میشده با خدو زنش اومده یا بیتا کتی سر کردیسته ما را خیلی نمی نجا کیش ما را شما گفتم شد رازرشن داده من همین توجیکا خودمون فریب کردم برادر بیشور به حد بیشور فریب کرده اگه بچه های خودمون سلمان به حد بخدا بیشورم ای که جای خدا دکه کنه ای حسار شرینا ما فکر میکنم که همین کدام میکنیم پاسرینکو کی داد میکنه صورتی پاسپورت صورتی خود همین ویدیو میکنین مقصد خطش چاق میکنین پلاک همین چی میگیریم ویدیوش همه پارتیم بهترین فکر میشه اگر همین پلی کدام میره که نمیتونه هم خیلی یوردم یک دیگر در کدام شهر باشه یا توجیک نه توجیک خودمون میبینه اگر برادر هم پلی همون راست و مقصد نکمی کرده این روز اگر دیده باشن همون کانال تیوی اینترس دبا یک وای دیگه برومارد یک اکا زنگ زد که پسرم ای خانه بروماده رفت اگه خیلی چند ماه مثل زنگ نمیزنه توبه کدام خدا پسرش ای خانهش بروماده رفت اگه اینا تماشا کنین هوایم کدام دیده در جایی گویی که خیلی od پدر و مادر در زنگ گفته است تماشا نخواه همین قدر ایمون ضعیف شده که خیلی پدر و مادر تا فراموش میکنیم از ویدیو همه پرتام امشب با شروع نرمه دوریم تماشا میکنیم باقی در امان خدا باشین خدا نامتا نگهبان باشه